Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Бародарон пеш аз навора сар кардан апаҳон, хоҳарон, нафароне ки тамошо мекунед канали мора, як пауза менамоем дӯстон, як пауза мекунем, комментария менависем дӯстон, як лайк мемонем дӯстон, подписатсия мекунем, хело барои мо пешравӣ мешавад дӯстон. хоб, мегзарем ба хонаи нав дӯстон. ана ҳамин хонаи фурӯшӣ аст. дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи 31 чортут дӯстон, 1 километр аз дарвозаи чортут то ана ҳамин хона дӯстон, 1 километр роҳ аст. мактаби 111 дар ин маҳалла кӯча масҷид ҳам ҳаст дӯстон. чортути боло мегам, 2 сотиқ замин, 3 дархона, 90 квадрат. меравем ба сӯи хона дӯстон. аз ана ҳаминҷо забор сар мешавад дӯстон. хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. ана ҳаминҷо хонаи компактни аст дӯстон. то охири видео тамошо кунем. дар пеш кӯча латоки ҷубори об аст дӯстон. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. хоб, дар сари роҳ дӯстон ҳоҷатхона, душивой, кухни, 1 хона, 2 хона, 3 хона. аз сари роҳ сар мекунем дӯстон. ҳоҷатхонаро ба навор мегирем. септик, об, свет доимӣ. хонаҳо чизу чора аст, баъзе чизош меистад дӯстон, баъзе чизоша мегирем. як чалёви ангури калон аст дӯстон. инҷо бошад кухня дӯстон. тапчане ки мебинем дӯстон, таги тапчан як подвали калон аст. якум хона хонаи детский аст. дуюмги хона, ин зали меҳмонхона аст дӯстон. сеюмги хона спальня аст дӯстон.
хона компактни аст дӯстон, гулзор, фасадаш задагӣ ҳама тайёр. Оба мебинем дӯстон, обаш дуюмӣ аст, камбудӣ нест. ҳавли брусчатка, ҷо як каруча барои лимони дӯстон. об дуюмӣ аст дӯстон. ҳамаи хонаҳоро нишон додем дӯстон. Як бор дигар такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи 31 Чортут, маҳаллаи Чортути боло, 1 километр аз шоҳроҳи Калон то даруни хона дӯстон. рӯпарӯи мактаби 111 мешавад дӯстон. болотар аз инҷо масҷидам ҳаст, магазин, седархона, 2 сотиқ замин, 90 квадрат, септик. нархи ин хона дӯстон 550 000 сомон. боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 907 73 76 06 907 73 76 06. дар ана ҳамин номер ватсап ҳаст дӯстон. як номери дигар метиҳем 987 82 15 15. ана ҳамин номерҳои соҳиби мулк аст дӯстон. як тоаш ватсап дорад. занг мезанем, маълумоти пурраро соҳиби мулк медиҳад дӯстон, чизе ки нафаҳмидем. номерҳои мо дар поёни экран барои реклама занг мезанем дӯстон. мағозаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки дачаи фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ дар душанбе, ҳисор, ваҳдат аз шаҳр берун дӯстон, ҳатман рафта ба навор мегирем, реклама мекунем дӯстон. хоб, дар канал обуна мешавем, лайк мемонем дӯстон. то навори оянда. худо нигаҳбонатон.